салому алайкум дӯстон, камтарак маълумот, камтарак абзори майдак дар бораи телефонҳои Technospark 20 Pro, Note 13 ва телефони Samsung A15. Камтар маълумоти хурд дарк метиҳам ва телефони Redmi, телефони Samsung A15 сар мекунем. Телефони Samsung A15 качествои экранша қайхтон ба ҳоҷи ин ки чӣ хел мисол дар вақти кино тамошо кардан ё ягон тамошо кардан чӣ хел нишон метиҳад. ва Samsung A15 50 мегапиксел камера дора, яъне основной камераш 12 мегапиксел дополнительный ва 3 мегапиксел боша камераи сеюмаш мешава. Камераи фронталияш боша и телефона мегапикселаш 16 мегапикселай ва ин боша камераи основнойша ва ахтон бинем ки телефон мисол чӣ хел камера мекунад ва чӣ хел сурат мегирад. Телефони Samsung A15 батарейкаш 5000 миллиампер часа, яъне 5000 мачай ва ин боша 25 ватта бистрия заряд кара поддерживать мекунад ва дар ин комплектаташ боша ин телефон фақат якта кабел дорад. Кабел Type-C ки ҳар тарафш Type-C ма шумо доз нишон метиҳам. Бисёриҳо амира вай мекунанд ки телефонотон блокпитан надорен, блокпитанаш мохтон мегирен. Не, ин хел нест бародаро. Телефоно дар дарани телефони Samsung A15 дар дарани комплектатсияш фақат якта кабел дорад, кабел Type-C. Кабел Type-C ҳар тарафш Type-C ба инора отдельно блоктон харидорӣ мекунад, яъне дополнитель мешавад. Дар дарин комплектш фақат якта кабел дорад ва якта обичный симак барои симкарта бировардан. Ин буд комплектатсияи Samsung A15. Не як тараф мемонем. Хоб. ва ин буд маълумоти майдак дар бораи Samsung A15. Коркунии экранаш шумо нишон метиҳам. Худтон бинед ки мисол экранаш плавный экран. Бинед чӣ хел плавный кор мекунад экранаш. Качестваш, яркост чанд то чанд мешавад, чӣ хел тёмный ва чӣ хел яркий бад мешавад. Ва телефони Samsung A15 памяти 4 ба 128 мешавад, памяти 6 ба 128 мешавад ва памяти 8 ба 256 мешавад телефон. Расветкош сиёҳ, кабуд, зард ва сафедаш мешавад. Дар магазини мо метавонед харидорӣ кунед, шумо ҳам заказ кунед. чӣ хел гуфтем 12,5 рубл буд памяти 4 ба 128, не ки нархи телефон боша 4 ба 128 ай 12000 рубл сар мешава ва памятош то чанди баланд шид нархшан қимат шидан мегирад. Телефони дигаре боша телефони Redmi Note 13 ки айни ҳол дар магазини мо ай ҳамин рӯз сар кардаги то 1 сентябри ҳамин сола дар магазини мо аксия рафте сай ин телефон бигем ба нархи ай ҳама паст фурӯхтаста мешавад. Памяти 8 ба 128 ва памяти 8 ба 156 мешавад ки ин телефонро аз ма дар характеристикаша гап мезанам, баъд нархоша шумо дар гап мезанам. Телефони айҷати агар заряд бигирем, телефони Redmi айҷати заряд камтар ай дигар телефонҳо хубтарай. 5000 мач батарейка дорад, ҷои заряд як Type-C, стереодинамика, динамикаш ҳам ай боло, ҳам ай поён мехонад ва 108 мегапиксел камера дорад. 16 мегапиксел боша фронтальная камера ва экранаш ахтон бинед ки чӣ хел кор мекунад. 120 Гц экранаш 120 Гц AMOLED кор мекунад ва ин телефон процессориш Snapdragon ай. Qualcomm Snapdragon, яъне процессориш игровой, процессори бақувват дорад. Хоб, ин боша основной камераш ма шумо дар нишон метиҳам ва ахтон бинед ки мисол телефон чӣ хел основной камераш чӣ хел камера мекунад. Дизайнаш хай дизайнаш ба ҳамагон маълум ай ки эта камера спичка, эта камера дополнительный, ҳама чиз дорад ва дар болош ин Redmi як датчик доранд, датчик барои ҳамчун пулт метавонед ки мисол телевизор, холодильник, кондиционер, чизе ки техника ҳастан метавонед ки ба ин пултш управлят кунед. ва хубии ин телефон дар чие ки чем ай Samsung A15 як плюси хуб дорад ки дар дарини комплектатсияш ҳама чиз дорад. Просто инро мегирен истифода мекунед. Дигар бояд дополнительный стекло ё ки плёнка, чехол намехарен. ма шумо нишон метиҳам ки дар комплекташ чӣ хел чехол дорад. Чехоли Note 13 чехоли фирменӣ аями фирмаи Redmi худаш мешавад. Чехоли сиёҳ, яъне скрипка барои симкарта бировардан ва блоки бистрия зарядкаи 33 ватта дорад. ма шумо нишон метиҳам. Блок бистрия зарядка 33 ватта ва кабели Type-C на USB дорад. Инҷаша мебарем хаёл ки сияш мекунем. Комплекти худаш дорад. ин буд Redmi Note 13 ва телефони дигаре бошад телефони Technospark 20 Pro.
ки телефонам экранаш 120 Гц телефон кор мекунад ва чӣ хел дидасен телефон дизайнаш ба дизайни iPhone монандӣ дорад. Мана хито бубинен. Аҷият дизайн бигирен, аҷият дизайн и хубай. Не ки аҷияти коркуниш бигирем, аҷияти батарейка чизиш бигирем. Конечно ки Samsung качествения, не ки Redmi качествения. И Tecno ам бад нестай, ки нархҳои телефонҳои 15,500 рубл сар мешаванд. Оперативкаи 8 мешавад ва оперативкаи 12 мешавад. 12 ба 156 гига ва 8 ба 156 гига мешавад. И телефонам экранаш 120 Гц кор мекунад. Мана хитон бинен. 120 Гц кор мекунад. 50 мегапиксел камера дора. Хитон камераша баҳо не бахшиш 108 мегапиксел камера дора. Камераша хитон баҳо бутен. И буд основной камераш. Сета камера, дополнительный камераш 12 мегапиксел ва сеюм камераш камера ёрирасониш 2 мегапиксел ташкил мекунад. Батарейкаи телефонам 5000 мАч, ҷои заряд 1 Type-C, колонкаш стереодинамика ҳамаи булу, ҳамаи поёнай. Дизайнша хайхтон дидесен, экрана коркунша нишон додум качестваша. Ва дар комплектатсияи телефон чи ай? Рози як ҷоя мебинем ки дар комплекти телефон чӣ чизо ҳастанд. Дар комплекти телефон 1 сола гарантия аз официални ай компанияи худаш, якта дига плёнка ва якта дига прозрачный чехол ҳастаю. Инчунин скрипка обычный барои сим-карта бировардан, кабел ва блоки оригинал ай компанияи Tecno Spark худаш. Дар обзор буд сета телефон, телефони A15 Tecno Spark ва телефони Redmi Note 13. Чӣ хел гуфтем Samsung бошанд ай 12000 рубл сар мешаванд. Note 13 ба нархи аксияш агар гап занем ай 14000 рубл сар мешавад то 15500 рубл. Ин нархи аксияш. Tecno Spark 20 Pro боша ай 15500 рубл сар мешавад. Если что рақамо дар болои экран ай шумо метонен заказ кунен. Нагуфта намонан ай магазини мо касе ки телефон харидорӣ мекунад, агар як телефон харидорӣ мекунад соҳиби аксияи 100 мешавад, ки дар аксияи 100 битаваи техника падаркада мондагӣ ай 1 сентябр ҳамои эфир мешавад ва мебинем ки соҳиби кадом падаркҳо хоҳанд шуд. Доставка дар Москва любой метро ва МЦД яъне электричкош, доставка ҳама шаҳр областои Россия через почта Россия равон мекунем ва доставка ҳама шаҳру ноҳияи Тоҷикистон ҳастад. Метавонед турам заказ кунед, соҳиби телефон шавед.